салом алейкум ҳамҷоёни азиз, аъзоини гурӯҳи ҳангур ва боғ. 20 майи соли 2024 қарор дорам дар ноҳияи Бобуҷон Ғафурови вилояти Суғд ва як навор ба шумо аз чормағзи Чандлер амрикоӣ пешниҳод мекунам. Чормағзое ки мо мебиёрем ана ҳамин сорти чормағз аст. Акун роҳат кунед чормағза бастанашро дида. Бастани чормағзро дида роҳат кунед. Инро билед. Ана чормағзои мо меовардаги ана хел мебандад. Бибинед. Қадашам баланд не? Қадаш бисёр бошад 5 метр аст, лекин бастанашро бинед. Анашро ман кашидам. ана кадом агар аз ҳамин чормағзо хоҳад соли оянда заказ кунад, мо аз ин чормағз ҳам Чандлер мебиёрем ва соҳиби ҳамин чормағзҳои ҷонона мешаванд. хунук назадааст, ина бинед чӣ хел бастагӣ. Тамом дарун ба дарун пури чормағз. Мо инаш ҳам мехел. Инаш ҳам мехел. Бинед. Дарун ба дарун пури чормағз. О, дарунро бинед чӣ хел бастагӣ. Мана боғи чормағзам кунед беҳтарин. Ин чормағзам беҳтарин даромад дорад. Писта ҳам беҳтарин даромад дорад. Писта ҳама зуру бо чормағзам хай даромад дорад. Чормағз нигоҳубинашон осон иноя. ҳамҷоёни азиз ана ҳамин хел ман ба шумо ташвиқотҳо мебарам. боғҳо обод кунед. Ина бинед охи ин чормағза бинед чӣ хел бастагӣ. Ин чормағза бинед. хай дар паноҳи худо бошед. шумо аз мо дархост кунед, мо ба шумо дастрас мекунем.